Ассалому алайкум, духтарон, бонувон, занҳои меҳрубон, ҳамаи дузандаҳо, навшогирдо, ба ҳама салом. Мана ин куртаҳои духтагиҳое, ки шумо дар навор дида истодаед, инҳоро ман надухтам. Рости гап ман бо тариқи онлайн ватсап бо як бонуи зебо, ки дар дигар давлат аст, шинос шуда, дар ҳамин ютуб шинос шудему. Бо ӯ духтанро камутум мефаҳмондам. Вай худаш дузанда аст, медухту, кам-каме хато мекард, ё ки маслиҳат мепурсид, аз ман мепурсид, занг мезад, гап мезадем. Мана бинед, куртаҳои духтагиашро роӣ кардааст. Ман бениҳоят шодам, ки каме ҳам бошад ба ин бонуи зебо кӯмаки худро расондам. Иншаллоҳ, агар фантазияотон бошад, бо ҷавонода бисёр фантазияшон хуб, иншаллоҳ шумо дузандаи беҳтарин ва хуб мешавед. Барори корбар